ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, имрӯз ду хабар дорем, яъне хабарҳо барои муҳоҷирон бисёр дахл дорад. Барои ҳамин видео бисёр паҳн шудан, лайк мемонем, поделиться мекунем дар имо WhatsApp ва мешинем ба ҳазур тамошо мекунем. Хабарҳои аниқ дақиқа барои шумо мехонам ва пешкаш мекунам. Русия шумораи парвозҳо ба Тоҷикистонро афзоиш медиҳад, яъне ки парвозҳо зиёд мешавад. Русия аз 14 март шумораи парвозҳои мунтазам ба 16 кишвари ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистонро афзоиш медиҳад. Тибқи гузориш муовини сарвазири Федератсияи Россия Татьяна Голикова аз номи Михаил Мушистин ҷаласаи ситоди фавриро оид ба ҷилавгирӣ аз ворид ва паҳншавии сирояти нави коронавирус дар Русия баргузор кардааст. Тасмим гирифта шуд, ки аз 14 март шумораи парвозҳои мунтазам ба кишварҳои зерин ба таври мутақобила зиёд карда шавад, гуфта мешавад дар изҳорот. ба феҳристи кишварҳое ки теъдоди парвозҳо ба онҳо афзоиш хоҳад ёфт: Озарбойҷон, Арманистон, Баҳрайн, Ветнам, Ироқ, Эрон, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдив, Муғулистон, Арабистони Саудӣ, Тоҷикистон ва Узбекистон шомил шуданд. Ҳамчунин парвозҳо ба Ҳиндустон, Сербия ва Таиланд низ афзоиш ёфт. Илова бар ин, аз 14 март ситоди оперативии парвозҳо бо Чин ва Индонезия барқарор мекунад. дӯстони азиз, чӣ хел ки бисёриҳо аллакай аз шабакаҳои иҷтимоӣ медонанд хабарҳоро ва дар ин бора мегӯянд, ки парвозҳо чӣ хел мешаванд. Аллакай шумо медонед, ки аз 14 март зиёд мешавад, яъне парвозҳо. хабари дуюми мо бисёр хабари хуб аст, ки бисёри шаҳрвандои мо ба ин ҷо сафар мекунанд. шимоли Тоҷикистон ва шарқии Ӯзбекистонро боз як хатсайри байналмилалии автобус бо ҳам пайваст намуд. хатсайри автобус аз шаҳри Хуҷанди вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Қуқанди вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ба роҳ монда шуд. хатсайри автобуси Хуҷанд-Қуқанд Хуҷанд тавассути ширкати Asian Express ба ҷуз аз рӯзи душанбе ҳар рӯз ҳаракат мекунад. вақти сафар 4 соат буда нархи роҳкиро 104 сомонӣ 100 000 сум аст. аз моҳи октябри соли спаригардида ширкатҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ҳамарӯза аз Хуҷанд ба шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон ду сафар ба роҳ мемонанд. дӯстони азиз, ин буд як хабари кӯтоҳ, ки мо оиди парвозҳо дигар шабакаҳои иҷтимоӣ мекунанд, хабар ҳар рӯз ҳар соат мекунанд ва хабари аниқ дақиқро мо аз шабакаи Ҳамнаво ва аз худи сайтҳои Тоҷикистоне, ки дар ҳақиқат хабарҳои аниқ аст, мо пешкаш шумо мегардонем. дӯстони азиз, ва моро пайгирӣ кунед, дар канали мо подписатсия кунед агар меҳмон бошед ва видеоро ҳатман дар имо WhatsApp-тон паҳн кунед ва дар назратон кадоме бошад гап занед. дар ҳамин видео лайк кунед, ки то ин ки дигарро хабардор шаванд, хушҳол шаванд. видеои навро интизор шавед. худованд нигаҳбонтон бошад. моро пайгирӣ кунед. бисмиллоҳ гуфта суханронаман, шоиру ҳофизи ёвонаман, васфи мардони чароғчӣ карда, баҳратон аз дилу ҷон хонаман. ген прокурори ҷумҳуриямон буд ҳусейнзодаи ҳамшаҳри мо, номи ӯ номи ҷамоат бигирим, ҳайкали мармари ӯ дар бари мо. ёди бои шоҳин карда кунун, ёди осори гарони ӯ кунам, мактаби деҳа ба номаш бошад, сажда бар роҳи равони ӯ кунам. ҳаргаҳе сӯи маориф биравам, наими тура ба ёдам ояд, шаҳиди пок Шарофуддин ҷон, чун дили банда ба фарёд ояд. раиси маҳалла чандин солҳо нек фатҳулло каримӣ будааст, ифтихори деҳаи худ менамуд, раҳмати шахси кариме будааст. ҳаргаҳе бинам Собирҷонро, ёди қалуғшои бобо мекунам, рӯҳу арвоҳаш худоё шод бод, каф барӯ бурда дуояш мекунам. با
خاکای سیفالدین لحظه که واخوریم در قدیره دریاوان نظری کرده بسر بی قدی او یادم آمد سیفالله سلیمان فیضالله شریف و شادی رحیم هر دو استادان صنعت بودند حقی استادی من را دارند هر دو عمر با سعادت بودند پیری ده بابا میرزای رحیم بوده دعاگوی اهلی دهش پیسری و شمس دین جانی رحیم کاری نیک کرده بحری میهنش دوستی من سنگی مراد جانی رجب با برادرش تقای خانی رجب نامی نیکی خیش مانده این زمان قلبی گرمی مردمی ما بلعجب بود رئیسی محله چندین کرد بابا جانم خالم را دید شرمگر خدمتی عالی نموده بر وطن چون برادر سنگلی مظفر فریدون نوروز صبوری ایلهام بدردین جان سلیمان عالی من هر یکی با خلق و اعتباری نکو نرم گفتار و بصبر و علی من جور جان من قربانی سیراج تاجری نامی ناحیه ماست علی شرجانی رجب هی یاران سر معماری ناحیه ماست اکی عبدالقهار ابن حسن میری شهری ملکی آوان گشته دوستی ما محمد لای ناصیر سوی قبله بیش تعظیم میکند اسمتی عزیز چون تنظیمگره توی ها را خوب تنظیم میکند خماندانی قسمی سهراب فتحالدین خدمتی مادر وطن را میکند همچو معمار شریف خانی رجب نقشه باغ و چمن را بیکشد حاجی عبدالحکیم صاحب کار رئیسی محله بود چندین سال زین الله جان ناصری راد مرد هیچ سازد وحدت و استقلال канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.